салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. мо низ ҳамчунин саломату сарбаландем. худоро шукр, алҳамдулилло. дӯстони азиз, инҷа хостам ки харид кардам распаковка чек кунам, баъд камакак бо шумо суҳбат кунам. дӯстони азизи ман, бисёр савол шуда, бисёр пурсиден. раҳмат барои пурсишои беҳтаринтон ки моро фаромӯш накарден. Да ватсап, да поёни видео навистем ки апа куҷо шудӣ, чӣ ба видео намепардоӣ. иншалло ки дар видеои оянда мегум. ман имрӯз ҳамин видео камакак видеоро барои чӣ кардистам ки 2 моҳ буд, 2 моҳ мешавад ё 3 моҳ мешавад қариб ки ман видео напартофтестам, аз сабаби ки хай корум бисёре. одами тоқа даводав курс хонida видеои пеш гуфта будам ки ман курс хондистам, даводав бисёре. ай курс меброи меои хона ягона авқот мепазиди даводави ними зиндагӣ то исмекни рӯз бега мешавад. дар ҳамин рӯзои кӯтоҳ чихела ягон кор там успед намекунӣ. иншалло ки худо хоҳад видеои нав пешай видеои ҷолиб худо хоҳад видео мекунам, тез мепартом. ин видео рози камакакай барои он кардам ки канал ма маҳкам накунам, аз сабаби ки 2 моҳ 3 моҳ мешавад ман видео напартофтестам. гуфтам каме ҳам боша хай видео кунам, богум ки ман дар ҳамин ҷоям. дӯстони азиз, ва ҳамата дӯст медорам. раҳмат барои пурсишотон як бори дигар. ва инҷа дӯстони азиз мегзарем барои распаковка чек. инамиҷа ман камакак харид кардам. мехоҳам шумодан нишон будам хариди кардаги ман. аввал айчи иҷоби ҳама арараш мондагим, барои ки ҳозир гуфтам якбора чӣ мекунам ва ҷобаҷошон мекунам. распаковка чеки кардам ва ҷобаҷошон мекунам. дӯстони азиз, ман ҳамин хеле чизора нағз мебинам. инами пасудао ним хеле чизора нағз мебинам. инами асобина бо ҳамин дастош чӯбӣ бошад бисёр нағз мебинам. вале афсӯс ки рафтам магазин ҳамаш як хела як свет наёфтам. ман дер хабардор шудам то рафтам ки инами светои рангаш монда. хай ба ҳар ҳол гирифтам, ҳеҷ гап надорад. нағз мебинам, барои ҳама гирифтам. инами фақат ними хела духел свет буд, сери свет. худам рости сери свет мехостам, леки инами детачи буд. агар мебуд ҳамаша як хел мегирифтам, леки набуд. айш буду чи фақат ами шодкаш буду. баъд вайш торт қошиқе ки торта уравнят мекунем хеле аю нагирифтам. ина бина чӣ хушрӯй дастош дарози хушрӯй. айшам ними як дона як свет ним хеле монда буд тамом. нагуфтанам на дӯстони азиз, бинем ман чӣ гирифтам? тостер канага ба чойник ма уже кушодам. барои ки ирам кушодам дидам ина ӯзи бо таракша мекушоншон то инами тостер канакай барои духтароро барои саҳари дарс мераванд. барои ҳамаи харидам инаи чойник. ёрам ами магазине ки ами чӣ харидам, ами магазин харидам. баъд иҷа дӯстони азиз мегзарем ба хелетҳоро барои нами чӣ харидам. дорем тостер канак дорем, вай дигар хелша просто ам хлепа чӣ мекуна тайёр мекуна тамом. бахшиш ки камакака мазам нест қиртир дардим овузум гуруби биромад бахшиш мепурсам. инҷа ини нонои ним тайёрай мегирим. инавида ки мешавад ки бисёр корум бисёр ё ки дер ай дарс мебурам то миём успед намекунам. ва ира дар ҳамин духовка мебинӣ 5 минут 10 минут 5 минут дар сирх мекуна метият мегириш. иш и багетия и боша булочка обычно барои худо. қандай
чой қатӣ мехӯрам. Чойник харидам дига. Чойникам рости гап чӣ буд? Дӯстони азиз, чойникам чӣ хеле шуда буд? Мемондиш, кор мекард, мемурд, бо иқамесо бо корда медурмад, мемурд. Барои ҳамон гуфтам ки чойникам дам гирифта кор мекунад, беяте дига бихарам. Уро партофтам, ира харидам. Хай худоро шукр. Асосан ман чое дар болои пилта мемонӣ, хеле сидқан аст таҳти дин медӯша ку ана ба мазаи бисёр вақтам хеле мекунам. Чойникам дошта бошам, ман чоям хеле мекунам, мехӯрам. Хай харидам. духтаро чой мекунам, ки худам як вақт саросӣ мен то дар пилта мемонӣ медӯша, тез медӯшонам. Ниш боини хеле хостер. Хайчан барои чи ходок иш тостер бо сафедаш чанд мамнут гирифтам, барои ки духтаро саҳар қати мехезан шиками гишнанарван. Падари раҳматӣ мегуфт ки ҳечиам ки набошад, як қанчое ки бихӯр бира мегуфтак да, ки ҷое ки рафтани бошӣ, хо кор рафтани, хо мактаб, хо ҷое рафтани бошӣ, қанчое ки бихӯр бабира. тухм гирифтам, инҷа боша сок, томатни сок, бодринг, макарони майдара инакдам мақати бульон мекунам, баъд дарунаш медозам, ҳам қабамаза. дӯстон азиз, шумодам тавсия метам барои духтарака бо чи полезне да ми бульон. тавсия метам бикунем, кӯдакон нағз мебинам, духтаро беҳад нағз мебинам. мегирим ягон шӯрбои супи обичина мегирим, медози чӣ хел ба маза ҳаст. хайҷа боша какао, чи сахарни пудра, какао, намак. ман ин намакҳо чанд хел мегирам. мегирам барои асосан барои ними авоқоти хамиру гӯшту ним хеле чизо намака мегирам. хайҷа бошад шакар, пачка гирифтам, мураббо гирифтам, клубники, сир гирифтам. инҷа бо дӯстони азизам бошад семечка маззаҳа. дар магазини туркӣ аста мегириш камакак хеле мехӯри талх чӯпака. магазини чӣ гуфтам, непе, ин ба маззаҳа. ёра боша дӯстони азиз, барои холодильник контейнера мегирӣ. мисол ангуру, помидору, болгариву чизе ки бошад дар дурунаш мемонӣ. донаҳо бояд таи калонаш гирифтам. дар рӯзигар рафтам ай магазини алди, хеле вайша гирифтам. оля ягон рӯз холодильникро чӣ кардам ва нишон метим. дигар хелша гирифтам. ака гуфтам кори имрӯза ба фарду намонам, айние гирифтам. ба пагара бо ягон рӯз чӣ накунам, айниё гирифтам. ин хел мекашӣ мегирӣ бо мемонӣ. айние гирифтам. да таг гирифтам. бовар ки удобне, чи хела ҷот бо чӣ мешава. мисол да таг ино мешава ки ягон чизи пастака бумонӣ. удобнян. помидор мемонӣ, ини маскав ягон чизои чира мемонӣ, удобнян. анам хел дӯстони азиз, имрӯза камака видеое ки ман кардам, чтобы барои канал ма махкам накунам, гуфтам ман ҳамин видеоака кардам. ва дӯстони азиз, чанд қабат набудам, лайк монем, поделиться кунем видеома, дастгирӣ кунем видеора, просмотр шава, барои ки чанд қа набудам. агар подписчикои чӣ бошанд, агар подписчикои ҳаққонӣ бошанд, подписчикои постоянӣ бошанд, ҳеҷ вақт моро фаромӯш намекунанд, ҳеҷ вақт моро намепартоянд, бедастгирӣ намемонанд. албатта ки умедворам ки подписчикои ман ҳаққониянд. ва нафарое ки подписатсия кардагӣ нестанд, хай аз шумо хоҳиш мекунем ки подписатсия кунен, лайк монен, видеои маро поделиться кунен, тамошо кунен. ва намехел видеои имрӯзаи мо буд.
با شما پیشکش کردیم. باقی چی گفتنیم؟ خداوند مهربان الله شما را حفظ کنه، نگهبان باشه، هر کجای باشین سلامت باشین، خانه آباد باشین. در امان خدا، خدا نگهبان و مددگارتون.